Ассалом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз камтарак суп лақман карда будам. Баъд мо ба имрӯз барф борид дӯстони азиз. Ҳавои мо беҳад хунук шуд, лекин то обеда барфумон боз об шуд. Дӯстони азиз, ҳозир болои столоям ҷобаҷо мекунам. Столами хеле содагӣ буд, гирифтам, хеле мондам. Агар дар ёдатон бошад, дар инҷа микроволновкам буд, гирифтам, духовкама мондам. Пухту пас акун мекунам. Имрӯз мо ба барф борид дӯстон. Ҳамин саҳар бо об шуд уже. Мана барфи охирон буд, об шуд уже. Ҳаво камтар гарм кард, камтар уборка кардам. Чизои ҷобаҷо кардам. Ҳозир Зинураҷон гӯти мешинем, мошин мекунем. Зинур, инҷа биё бачам. Бисёр кас мепурсад ки ман чӣ қадр кор шудам. Ана дӯстон, ман ин пенка кати мешим рӯяма беҳад навз агурчики рӯяма вай мекунад. Барои рӯёи ҳамин сухойда бисёр навз. Баъд вай тонер мекунам, улитка баъди вай visible difference moisturized toner ина мекунам. Баъд эмбриолиз мекунам дӯстон, баъди вая кардан тонера. Ҳамин беҳад навз крем увлажняющий. Бисёр вақт пеш аз ваям мекунам, пеш аз макияжам мекунам. Ман барои дневной увлажняющий мекунам. Пеш аз макияжам кунем мешавад. Баъд баъди вай ина мекунам дӯстон. Осветляющий SPF дорад, бо сафед мекунад. Эффекти сафед мекардагӣ дорад. Беҳад навз аст дӯстони азиз. Ҳамино истифода мебарам. Баъд маска бошад. ҳозир ман ин маскаям кар судаем дӯстон. Дар як ҳафта 2 бор. Ман ин маска кар судам. Ина беҳад навз аз Wildberries гирифта будам. Бисёр маскаи навзай. Полностью уборка кардагиам дӯстон. Хонам топ-тоза. Ана инҷаба дӯстони азиз, кати гӯшти мурғ, ношки кати жарид кунам, гуфтам кати картошка, пиёз, помидор, зира, ҳамин чизоя меандозем, ҳар гуна специое ки шумо ба маъқул. Якум равғани ҳамин як пиёла ба камтар ба ношкия аз ҳама тарафаш корт кати бурида мемонем. Як соат ам хел меистад, алои паст нақшу жарид мешад, хел сурхак мешад. Да, ҳозир видеом ба мебинед. Баъд хел дида меистем ки сӯхта наравад. Баъд пиёз меандозем. Пиёза ман бисёртар меандозам, чунки сочни мешад дӯстон, ба мазза мешад. Баъд картошкая бошад, ам хел круглый реза кардаму, картошкаям намак карда будам. Баъд картошкаям ам хел меандозем. Баъд дам мепартоем ним пиёла об кати. Инҷа ба гӯштоя ҳамаша майда карда, намак карда, марасиниква гирифта мондам. Ана бинед дӯстон, ам хел мешад да сурхак. Баъд пиёзоя меандозем. Дӯстони азиз, ҳозир бисёр кас ҳамин оизи рекламаи Atomy навистанд манба пеш аз ҳамин Рамазон ки шумо реклама қабул мекунед буда. Бале дӯстон, ҳозир қабул карда истодам. Марҳамат, ба касе реклама лозим бошад, метавонанд ба номерои ватсапам нависанд дар ватсап. Баъд оиди Atomy-ам дӯстон, чанд нафар ҳамин ман ба гуфтанд ки биё ҳамкорӣ кунем дар ҳамин фирмаи Atomy. Ман дида буромадам, аз ростӣ дӯстон беҳад кори нағз будааст ҳамин Atomy. Касе мехоҳанд кор кунанд дар командаи мо, марҳамат, нависанд ба ман. Ман дида баромадам, ҳам хел дар бораи ҳамин Atomy бисёр хондам. Чем дигар ҳамин ваёя организатсияя ҳамин Atomy, ширкати Atomy беҳад як ширкати нағз будааст. Анинҷа ҳамаша дӯстон камтар жарид мекунему. Баъд
картошкая меандозем, камтарагоб андохта болоша мепӯшем. Меистад 1-2 соат. Ман ҳами паст мемунам, тагаша пилтаяю баъд чанд соат меистадам. Хеле 1-2 соат меистад, мулоим сочнӣ мешавад. Ина бошад дӯстон, чӣ хел тайёр шуда наша дар влоги оянда шуморо нишон медиҳам. Ҳамаи шуморо бо омади моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам дӯстон. бигзор ки ҳамаи ниятҳои покатон ки рӯзаҳое ки мехоҳед гиред ҳамаш қабул шавад. ба он нафароне ки видеои маро тамошо мекунанд раҳмат. лайку комментарияи худро фаромӯш накунед дӯстон. Ягон саволотон бошад марҳамат. акнун насиб бошад дар Рамазон ҳар гуна менюҳои гуногун барои ифтор мегузорам видео карда. ин буд имрӯзанги як видеочаи ман дар влоги оянда. як намуд пухту паз қатъиян ҳамин хӯрокам чӣ хел омода шуд ба шумо нишон медиҳам дӯстон. раҳмат. We once had a teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better and made us better creatures. Oh Allah, we've shamed ourselves, we've strayed from Al-Mu'allim. Surely we've wronged ourselves, what will we say?